барномаи 2x2. кор дар барномаи 2x2 нишон медиҳад ки чӣ тавр бояд равона кард бо протсидураҳо ва функсияҳои барномаи шумо. коди барномае ки дар компакт диск вуҷуд дорад кушоед. коди барномаи 2x2-ро мебинем. бо пахши дубора ба формаи FRM 2x2 оинаи кодро кушоед. аз чапи майдони болои рӯйхат пункти General ва аз рост Declaration-ро интихоб намоед. тақсимоти эълони глобалиро оператори Option Explicit ба кор медарорад. агар ин тавр набошад дохил намоед. коди протсидураи тайёри CMD Calculate кликро дохил намоед. ин код дар вақти пахш кардан ба тугмаи вычисление кор мекунад. протсидураи Multiply ҷиғ зада мешавад. бо коди он дертар шинос мешавем. кодро ба протсидураи тайёри CMD Exit клик дохил намоед. акнун бошад протсидураи Multiply-ро созед. барои ин бошад бо пахши дубора оинаи кодро кушоед. фармони Add протсидурро аз менюи Tools интихоб намоед. дар натиҷа оинаи Add протсидур кушода мешавад. ба майдони Name номи протсидураро дохил намоед. Multiply. намуди протсидурро интихоб кунед. Sub. макони намоёнии протсидураро интихоб кунед. Scope. Public. ба тугмаи OK-ро интихоб намоед. дар натиҷа Visual Basic протсидураи тайёркардашударо дар қисми умумии форма ҷойгир карда дар экран нишон медиҳад. биёед коди барномаи 2x2-ро бинем. бо пахши дубора ба формаи FRM 2x2 оинаи кодро кушоед. аз чапи майдони болои рӯйхат пункти General ва аз рост бошад Declaration-ро интихоб намоед. тақсимоти эълони глобалиро оператори Option Explicit ба кор медарорад. агар ин тавр набошад дохил намоед. коди протсидураи тайёри CMD Calculate кликро дохил намоед. ин код дар вақти пахш кардан ба дугмаи вычисление кор мекунад. протсидураи Multiply ҷиғ зада мешавад ки бо коди он дертар шинос хоҳем шуд. кодро ба протсидураи тайёри CMD Exit клик дохил намоед. акнун протсидураи Multiply-ро созед. барои ин бо пахши дубора оинаи кодро кушоед. фармони Add протсидурро аз менюи Tools интихоб намоед. дар натиҷа оинаи Add протсидур кушода мешавад. ба майдони Name номи протсидураро дохил намоед. Multiply. намуди протсидураро интихоб кунед. Sub. макони намоёнии протсидураро интихоб кунед. Scope. Public. ва тугмаи OK-ро пахш кунед. дар натиҷа Visual Basic протсидураи тайёркардашударо дар қисми умумии форма ҷойгир карда дар экран нишон медиҳад. сатри аввалро ба таври зерин тағйир диҳед. коди зеринро дохил менамоем. лоиҳаро дар диск нигоҳ доред бо фармони Save Project. барномаи 2x2-ро иҷро мекунем. пеш аз он ки сохтани барномаи 2x2 мебинем ки чӣ тавр он кор мекунад. барои ин барномаи 2x2-ро ба кор сар диҳед. ба тугмаи вычисление пахш кунед. протсидураи Multiply иҷро мешавад ва дар майдони матнӣ рақами 4 пайдо мешавад. коди протсидураи Multiply. протсидураи Multiply ду параметрро дар бар мегирад. якум номи параметри аввал X ва адади бутун эълон карда шудааст as integer. номи дуввум Y. ӯ низ адади бутун эълон карда шудааст as integer.
дар давом тағйирёбандаи z эълон карда мешавад. ба z ҳосили зарби x бар y бахшида мешавад. дар охир адади z бо функсияи str ба маънои сатри табдил ёфта ба хосияти тексти майдони матнии txt result бахшида мешавад. тавсия медиҳем мустақилона коди барномаи 2 зарби 2-ро аз худ намудан, аммо бо истифодаи функсияи ҳисобкунӣ. коди барнома дар компакт диск ҷойгир аст.